гимнастика организмро бардам ва қобилияти кориро зуд барқарор мекунад. ҳангоми хоб силсилаи асабҳо дар як ҳолати махсуси истироҳат мебошанд. дар ин маврид кашиши мушакҳои дил, нафасгирӣ, нерӯи мушакҳо ва гардиши моеёти байни бофтаҳо суст мешаванд. пас аз хоб бедор шудан ангезиши силсилаи асабҳо ва фаъолияти узвҳо тадриҷан меафзояд, аммо раванди мазкур метавонад дуру дароз давом карда ба қобилияти корӣ ва ҳолати шахс таъсири манфӣ расонад, яъне шахс хоболуду хастаҳол ва баъзан тамоми рӯз бесабаб асабӣ мегардад. аз ин рӯ машқҳои ҷисмонӣ, алалхусус гимнастика, асабҳоро фаъол ва омодаи кор месозанд. гимнастикаи бадеӣ яке аз ҷолибтарин навъи варзиш маҳсуб ёфта, дар собиқ иттиҳоди шӯравӣ соли 1940 ташаккул ёфта дар муддати кӯтоҳ ҳаводорони зиёд пайдо кардааст. албатта гимнастикаи бадеӣ дар натиҷаи якҷояшавии якчанд самтҳои варзиш пайдо шуда нозукиҳои худро дорад. ҳангоми машқ аз усулҳои содда ба мураккаб ва аз осон ба душвор бояд гузашт. одатан гимнастикаро бо роҳгардӣ ва ё ҳаракати дастон шурӯъ мекунанд. барои инкишофи қобилияти ҳаракати кӯдакон машқҳои зерин аҳамияти калон дорад. аз як даст ба дасти дигар партофтани тӯб ва лента, ҳаракати ҳалқа ки маҳз барои тамрину мусобиқаҳо пешбинӣ шудаанд бояд нозукона иҷро бишаванд. ҳангоми ҳаракати пойҳо ва ба тарафҳо хам кардани қомату андом низ бояд варзишгар ба иштибоҳ роҳ надиҳад. тамрини хурдсолон аз калонсолон ба куллӣ фарқ дорад. ҳарчанд ин навъи варзиш нисбатан безарар аст, вале сифатҳои асосии варзишгарон ин ирода ва тобоварии онҳо мебошанд. духтароне ки ба гимнастикаи бадеӣ машғуланд аз ҳамсолони худ ба куллӣ фарқ доранд. бояд бигӯем ки ҷисми онҳо нозуку борик аст.
албатта гимнастикаи бадеӣ дар байни занон намуди маъмули варзиш аст. Он аз иҷрои омӯзишҳои рақсӣ, яъне бо садои мусиқӣ иҷро мешавад. Нахуст ҳангоми ба саҳна баромадани варзишгар аз иҷроиши зинда, яъне бо навохтани асбобҳои мусиқӣ аз қабили пианино, фортепиано ва дигар асбобҳо истифода мешавад. ҳоло бошад дар ҷараёни тамринҳо ва мусобиқаҳо аз фонограмма истифода мебаранд. мусиқиро худи варзишгар ва мураббӣ ҳамроҳ интихоб мекунанд. барои мусобиқаву тамринҳо аз гилимҳои махсус истифода мебаранд ки андозаи он 13 метрро ташкил медиҳад. муаллимони фаронсавӣ Франсуа Делсарт ва Ҷорҷ Демени бо асоснокунии мақсадноки тарбияи ҷисмонӣ, алалхусус гимнастикаи бадеӣ, корҳои зиёде ба сомон расонида барои рушди ин навъи зебои варзиш талош намудаанд. дар ибтидои асри 19 бошад муаллими вакалӣ Делсарте дар пайдоиши гимнастика саҳми калон гузошт. ӯ робитаи ҳаракатҳои бадан ва ҳолати одамро муайян карда гуфт, ки бадан забони беназири худро дорад. аз ин рӯ пас аз иҷрои ҳаракатҳои гимнастикӣ бо истифода аз ритм на танҳо вазъи рӯҳӣ, балки ҷисмонӣ ҳам беҳтар мешавад. гимнастикаи муосири бадеӣ рақсҳои импровизатсияшудаи асосгузори дигари ин намуди варзиш Исадора Дунканро, ки дар асоси принсипҳои таҳиякардаи муаллими вокал Делсарте асос ёфтааст, хеле ба хотир меорад. вай зарурати истифодаи машқҳои рақсиро барои инкишоф додани усулҳои наву дуруст асоснок кард. гуфтан ҷоиз аст, ки бо чунин қадамҳои пуршиддат гимнастика рӯз то рӯз рушд ёфт. аввалин сексияи умумииттифоқии гимнастикаи бадеӣ соли 1945 таъсис ёфта, соли 1948 бошад нахустин мусобиқа оид ба ин навъи варзиш гузаронида шуд. кӯдакон низ ба гимнастика таваҷҷӯҳи зиёд намуданд. ин буд, ки миёни онҳо нахустин мусобиқа соли 1966 баргузор шуд.
пас аз ривоҷ ёфтани ин нави варзиш варзишгарон пайҳам дар олимпиадаҳо ширкат меварзидагӣ шуданд. иҷроиши машқҳо дар гимнастика бо иштироки 1 ё 2 нафар ва инчунин бо ширкати як гурӯҳ ҳам баргузор мешавад. дар мусобиқаҳои гурӯҳӣ яъне даставӣ ҳар як намоиш аз 2 ва ё 2.5 дақиқа идома меёбад. ҷараёни баргузории мусобиқаҳоро дастаи доварон назорат намуда баҳогузорӣ мекунанд. ба сексияҳои гимнастикаи бадеӣ шомил шудани кӯдакон аслан аз синни 4 ва ё 5 солагӣ ҷоиз аст. дар тӯли фаъолияти худ бештари давлатҳо ҳамеша дар рушди гимнастикаи бадеӣ пешсаф буданд ва гуфтан мумкин аст ки имрӯзҳо ин нави зебои варзиш шавқмандони зиёд дошта иштирокчиёни он ба натиҷаҳои баланд ноил гаштаанд.